бо оғози давраи боғча ва ҳавли бозӣ кӯдакон дунёи дӯстиву муоширатро таҷриба мекунанд. Шояд фарзанди 4-5 солаи шумо аллакай номи дӯсти беҳтаринашро медонад ва мехоҳад ҳар рӯз бо ӯ бозӣ кунад, вале айни замон дар ин син баҳсу ҷанҷолҳои кӯдакона низ бисёранд. Ин табиӣ аст, зеро кӯдакон танҳо ёд мегиранд ки чӣ гуна бо ҳамсолони худ муомила кунанд. Нақши мо раҳнамоӣ кардан, на ҳама мушкилашонро аз ҷояшон ҳал кардан. Аввал кӯдакро ташвиқ кунед ки дӯстӣ кунад ва бо дигарон бозӣ кунад. Агар кӯдакатон шармгин аст ё ба боғча намеравад, метавонед худатон шароит созед. Масалан, фарзанди ҳамсоя ё хишовандро ба хона даъват кунед, то онҳо якҷоя бозӣ кунанд. Дар аввал метавон бо назорат ва ширкати шумо, баъд оҳиста шуморо ҳам фаромӯш мекунад ва ба бозӣ дода мешавад. Пас аз бозӣ агар мушоҳида кардед ки ягон нофаҳмие шуд, бо нармӣ дар ин бора бо фарзандатон суҳбат кунед. Масалан, дидам ки ту бо Ҷамила барои лухтак ҷангидӣ. Ба фикрат чӣ тавр ҳалли беҳтар метавонист бошад? Бигзор кӯдак худаш андеша кунад. Шумо метавонед ишора диҳед, вале роҳи ҳалро барояш овезон накунед. Дар вақти пайдо шудани низоъҳои кӯдакона то ҷое имкон дорад, худи кӯдаконро монед ки ҳал кунанд. Албатта агар мушкил сахт нашавад, яъне ба якдигар зарари ҷиддӣ наоранд. Масалан, ду кӯдак барои як аробача меҷанганд, шумо каме мунтазир шавед, шояд худ ба қароре ояд. Баъд шумо метавонед дахолат кунед. Хуб, акнун ту бозӣ кардӣ, диди дӯстат чӣ қадар ғамгин шуд, биё акнун навбатро иваз мекунем. Ҳамчунин бо фарзандатон дар бораи сифатҳои дӯстии хуб суҳбат кунед. Бигӯед ки дӯсти ҳақиқӣ он аст ки бо ту бо одобона рафтор мекунад, туро қабул дорад, бозичаашро мемонад ва худат низ чунин дӯст бош. Ба дӯстонат сахтгирӣ накун, онҳоро масхара накун. Агар мебинед ки фарзандатон дар муошират хато мекунад, масалан доим мехоҳад ғолиб бошад ё гапи худро гузаронад, ӯро бо мисоли мусбат ислоҳ кунед. Ҳамин маслиҳатҳои сода ба ӯ малакаҳои иҷтимоӣ медиҳад ки дертар дар мактаб ва ҳаёт хеле кор меоянд. Фарзанди шумо бо дӯстон ва ҳамсолонаш чӣ гуна муносибат мекунад? оё муноқишаҳои кӯдакона дорад ва шумо ба онҳо чӣ гуна вокуниш мекунед? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. Сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид бо витамини Д, қатрае аз витамини офтоб.